Салом алейкум ба ҳама. Ина Bahodur Juraev як клип ровардаги буд. Оча Зан Намегирум. Ба фикрим шумо дидагиин. Аки ман қанея 20 бор дидаги ман клипа. Ана баъд ҳамун зангирии Bahodur ҳам охирам клип дами кира Шахло ра гирифт хушбахт зиндаги кесян икесян. Веки шумо медонед ки ҳами Шахло ягон кор карда наметавона. Корои хона мондаги ягон чи ай дасташ намеояд. Ана дим клипи Оча Зан Намегирум бардесем. Клип дар бораи ана мерава. Ман қатъи Шаҳло батл мезанам мобайни Bahodur мондаги студия. Давом метем. Кунед. Изанат ҷалбсай, доимо тормозай, корашдар ҳиҷобу, забонаш дарозай. Ҳарқодим пухтагӣ, кори ҷавондагӣ, санада ҷонам зад, мара девона кард. Акаҷонам чӣ ба дурӯғ мегӯ нагӯ иқадурӯ, ҳамаи корора мекунам фикра нагӯ иқадурӯ. Гапа дароз накӣ дара ба хидмати ҷон мехарӣ, гапу чапи ихонара дара ба очат мебарӣ. Анами сурудай анами клипи интереси мешава. Ина Шахло Давлатова, Bahodur, Juraev, хайрон салом алейкум бигем. Салом алейкум дӯстони азиз, мухлисони азиз. Имҷози ҳама гуфтаеса ки хати Azizbek, Bahodur, Juraev чи ба дуэт намекунанд, навин дуэтмон имбина барои шумоай. Клипмон Оча Зан Намегирум д меброя да канали Azizbek, Juraev ва Bahodur ва Shahlo метавонед тамошо кунед. Зинда бошед, саломат бошед. Бале, ина бачако. Анаму зан Оча Зан Намегирум дим қисмашда неми против Shahlo ма мебрум. Тайёри охи батлда. Зинда бошед, саломат бошед.